ассалому алайкум тамошобинони азизу муҳтарам, иншоалло ки хубак сиҳат саломат ҳастен. қурби асъори миллӣ имрӯз 10 май. тамошобинони азизу муҳтарам, 100 евро дар Федератсияи Россия ҳамагӣ 7269 рубл ва $100 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар Федератсияи Россия 6878 рубл. Доллар, евро майда боз хистестай. 100 евро дар ватани азизамон 1319 сомонӣ ва $100 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар ёвон 1250 сомонӣ. мегузарем ба рубл. як дона 5000 рубла 835 сомонӣ фақат перевод қатӣ, яъне корти миллӣ ба. як дона 2000 рубла 334 сомонӣ. як дона 1000 рубла дар Имон Интернешнл 183 сомонӣ мутаассифона кор намекуна. рӯзҳои наздик кор бояд куна. Тавҳид банк 1000 рублей 167 сомонӣ. Алифбанк 167 сомонӣ дар назар гирифта шудааст ки боз мехеза. яъне ки бонки Эсхата 167 сомонӣ имрӯз танҳо барои шумо 10 май. тамошобинони азизи муҳтарам, Амонатбанк 167 сомону 20 дирам звашкапулӣ ҳаст. Орионбанк 166 сомону 50 дирам. лайкора бизанен то ки ҳама бибинанд. Душанбе Сити 167 сомонӣ. дар ҳамин душанбе ҳар як қадамта банкоматҳои Душанбе Сити рехтагиай. Спитаминбанк 167 сомонӣ. чоре ки дида истодаен ҳамаи банкҳо як нархай. бонки Ҳумо 166 сомону 50 дирам. ва бонки охирони имрӯзаи мо Коммерсбанк 167 сомонӣ. лайк обуна шуданро фаромӯш накунед. аллоҳ нигаҳбони мову шумо.